Ассалому алайкум ба тамоми мардуми Тоҷикистон. Ҳама каса созем. Дирӯз ҳамроҳи якчанд бародарои наздикмон ҳамсӯҳбат доштем дар бораи як видеонавор. Хостем видео сабт кунем, збор кушоем, карта як бародари наздикмонам монем барои дастгириш, ки ҳамон вақт дар Иркутск бениҳоят саломатиш вазбин буд. 10 рӯз ёд қариб дар кома буд, дар реаниматсия хоб буд, високовольтни ток задагӣ будакша. Хай бо бародарои наздикаш хоҳиш кардан ки шарт нестае видеоро сабт мекунем мепартоӣ, сад дӯсту душманай ҳар хи гапҳои пасту баланд мешава ва маслиҳат шуд ки видео намекунем. Ва кадом нафаре намедона бародари наздикмон Баҳодур Шарипов аз дунё гузашт, дар ҳаққаш дуо кунем ки ҷош илоҳим ҷаннат гардад. Лек и видеоро ман имрӯз барои чӣ кардестам ки дина дар страничкаи Тоҳирҷон Муминов як пост дидам, пост кардагӣ будам, картаи Суҳроб Шарипова мондагиам. Суҳроб Шарипов бародари Баҳодур Шарипов мешава ва дар таи ҳамун комментарий акаи Тоҳир нависем ки акаи Тоҳир хаям хали фикру буд, хостем видео кунем. Мақсад бу маслиҳат шуд ки видео мақсад набуромад, шарт набуд. Гуфтам бачаҳо худмон дастгирӣ мекунем. Хайна шумо поста ки монден, карташа монден, хай мо хостем ки нами видеонавора сабт кунем, ба фикрам ки дуруст мешава, ки онҳо қайд кардан ки хай видеора кунӣ бо хубтар мешуд. Барои ҳамин ман бо маслиҳат кардам амро якчанд бародарои дига хай гуфтан видеонавора кунӣ бо барои дастгирии аҳлу оилаи Баҳодур Шарипов хай бо нағз мешуд. Барои ҳамин бародарҷоно кадом нафари дастгирӣ кардани илтимос дастгирӣ кунем, кадом нафари дастгирӣ кардани нест, дар ҳаққаш дуо кунем. Мо ягон каса маҷбур накардестем, ягон ҷои маҷбуриш нест. ба чени имкон, ба чени метонистагӣ зурастон. гапа дуру дароз ва зиёд намекунем. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ боше, сиҳат сарбаланд боше, худтона эҳтиёт кунед. Айсамара ҳамада салом. боз дар алоқаем. дар паноҳи Аллоҳ бошем.